ман донишҷӯи технологияҳои коммуникатсионӣ мебошам. Савол аз номи як шиносам аст, ки мусалмон нест. ӯ ба ман як саволе дод, ки ман ҷавоб дода натавонистам. Савол чунин аст: барои чӣ Аллоҳ, яъне Худои мо, худро ба одамон нишон намедиҳад, яъне ба мисли худои дигар динҳо? шиноси ман як хитои духтар аст ва ӯ хислатномаи ҷисмонӣ ва қобилиятҳои худои худро медонад. барои чӣ Аллоҳ худро дар образи худ нишон намедиҳад? ташаккур. барои одамоне ки шавҳат гум карданд, иммунитеташон паст шудааст, фарзанд надоранд, аҳми дороҳо истеъмол карданд, бастанд, малҳамбандӣ карданд, шифо ёфтанд. дороҳои табобатии мо барои фишори хун, бефарзандӣ, саратон, зоб, асаб, сарияз, бемориҳои меъдаву рӯда ва дигар бемориҳо мебошанд. банда нависанда, шоир ва узви таибои байналмилал, узви рӯзноманигорони иттиҳоди шӯравӣ мебошам. дар давоми умри зиёда ман зиёда аз 21 китоб навистам. шумо фақат занг занед, мо доруро бурда мерасонем. бурда расонидан дар шаҳри Душанбе бепул. бародар аз номи як шиноси ғайримусалмони худ савол дод ва барои ӯ аҷиб аст, ки Аллоҳ худои мусалмонҳо барои чӣ худро бо образи худ нишон намедиҳад. барои мисол, дар дигар динҳо пайравонашон худоҳои худро мебинанд. ва барои чӣ мо худои худро намебинем, яъне Аллоҳро мувофиқи ислом? сабабаш он аст, ки Аллоҳ дар ислом худованди ҳақиқӣ аст. агар ӯ худро ба шумо нишон диҳад, шумо зинда намемонед. қудрати Аллоҳ то ин дараҷа бузург аст. масалан, дар сураи Тоҳо оварда шудааст, вақте ки Мусо алайҳиссалом мегӯяд: ё Аллоҳ, ман мехоҳам туро бубинам. Аллоҳ ҷалла ҷалолуҳу ҷавоб медиҳад: ман нури худро ба сӯи кӯҳ равона мекунам. ҳазрати Мусо пасопеш мегардад, ки ба кӯҳ назар кунад. баъди дидани кӯҳ, ҳазрати Мусо беҳуш мешавад. ин аст бузургии Аллоҳ. ӯ дорои чунон қуввате мебошад, ки мо ба ин ҳолат қуввати диданашро надорем. ва маънои калимаи Аллоҳ дар сураи Ал-Ихлос оварда шудааст, аз ояти 1 то 4, ки мегӯяд: бигӯ, ӯ худои ягона аст, худои бениёз аст, назода аст ва назода шудааст, ва ҳеҷ кас ӯро ҳамто нест. агар шумо фикр кунед, ки худоро бо ягон мавҷуди заминӣ баробар карда мешавад, ин аллакай худои ҳақиқӣ ҳисобида намешавад. агар пайравони дину ақидаҳои дигар ҳар чизро ба худо баробар кунанд, ин аллакай худои ҳақиқӣ ҳисобида намешавад. ман худи ҳозир 4 хат аз гуфтаҳои Аллоҳро барои шумо овардам. ҳар нафаре ки худои ӯ мувофиқ ба ин 4 хислатнома бошад, худои ӯ худои ҳақиқӣ аст. агар не, ин фиреб аст. бигӯ, ӯ худои ягона аст, худои бениёз аст, назода аст ва назода шуда аст, ва ҳеҷ кас ӯро ҳамто нест. акнун иҷозат деҳ ман савол диҳам. фикри ту чӣ аст, бародар? аз ҳама мукофоти баландтарин, ки инсон метавонад ба даст дорад, кадом аст? нафаре ки савол дод куҷост? ӯ куҷо шуд? бародар, лутфан аз ҷоят хез. ана ӯ. ман ку гуфтам, ана. бародар, аз ҳама мукофоти баландтарин, ки инсон метавонад ба он расад, кадом аст? мукофоти баландтарине, ки мусалмон метавонад ба он бирасад. ҷаннат? рост аст? ё ҳаст аз биҳишт болотар ягон чизи дигар? нест? ҳаст? ҳаст? аз биҳишт болотар ҳаст ягон чиз? кадоме ҳаст гуфт? ҳамин хел? ба фикрам ҳадисе ҳаст, ки дар он... ту танҳо ба саволам ҷавоб деҳ. ҳаст аз ҷаннат болотар ягон чизи дигар? бале. пас ҷавоб деҳ. чист ӯ? дидори Аллоҳ дар ҷаннат. аз ҷаннат болотар ҷаннатулфирдавс аст. аз ҷаннатулфирдавс болотар ҷаннатулфирдавси аъло аст. ва аз ин болотар
امکان دیدن سیمای الله بزرگ است. ما آدما خدا را در این حالت دیدن نمیتوانیم، اما وقتی که در جنت می رویم باید بگوییم که نه هر کس در جنت سیمای الله را دیده میتواند. تنها نفرانی که در جنت الفردوس هستند، یعنی نزدیکان پیغمبر. الله سیمای خود را دائما نشان نمیدهد. ما هر زمان تشنه دیدار او خواهیم بود و کوشش زیاد خواهیم کرد. مکافات بلندترینی که مسلمان و هر نفر میتواند نائل شود این جنت. بله، این مکافات عالی است، نه بلندترین. درجه بلندترین امکان دیدن سیمای الله است، وجه الله. برای همین به شناس دختر غیر مسلمان خود بگو که اگر او به همه طلبات هایی که در سوره والعصر آورده شده است جوابگو باشد و ایمان آورده عمل های نیک را انجام دهد، آدمان را به سوی حق و صبر کردن دعوت کند، او وارد جنت می شود. ان شاء الله او سزاوار جنت اعلی خواهد شد و سیمای الله را خواهد دید. نه هر کس سزاوار است سیمای الله را ببیند، تنها آنهایی می بینند که مکافات عالی ترین را در آن دنیا صاحب می شوند. امیدوارم به سوال شما جواب گفتم. السلام علیکم برادران عزیز. لایک را دریغ ندارید و در کانال ما ابونه شوید. در آینده ترجمه دکتر زاکر نایک زیاد خواهد شد.